занги телефони додар ба бародар. Акаҷон модарамонро ҷарроҳӣ мекарданд. духтурҳо мегӯянд ба модарамон ё дили ман ё ин ки дили шумо мутобиқ меомадааст. ту девона шудӣ додар? охир модарамон аз 70 гузаштаанд. боз ман бо дӯстонам ба русия коркунӣ рафта истодаам. билет дорам ку? ака охиру модарамон аст. бас кун, ман рафтам. аз байн 2 сол гузашт. бародараш ба хона баргашт. аз дарвоза даромада бо чӣ чашмон дид ки модараш дар ҳавлӣ корҳои хонаро карда гашта истодааст ва бӯи нони гармӣ танӯрӣ ба димоғаш расид. модарҷон, худатон ҳастедми? ҳам ман худам ҳастам. биё писарам, барои ту хӯроки дӯстдоштаат манту пухтам. дирӯз дӯстонат омадани туро гуфта буданд. барои омадани ту нони гарм ва хӯроки дӯстдоштаатро пухта тайёр карда мондам, писарҷон. модарҷон, ман ҳам шуморо бисёр ёд кардам. додарам наметобад. додарам куҷост? модар чашмонаш пур аз ашк шуда гуфт: додарат дар дилам зиндагӣ дорад. гуфта мактуби додарашро ба дасташ дод. акаҷон, шумо бисёр инсони хуб ҳастед. ғайр аз шумо ва ғайр модарам дигар ҳеҷ кас надорам. ҳамон рӯз агар шумо диламро медиҳам гуфта розӣ мешудед ҳам ман ҳаргиз роҳ намедодам. аллакай ман қарори худро қабул карда шудагӣ будам. акнун ҳеҷ гоҳ маро мурда нагӯед. модарамро сахт ба оғӯш гиред. ман бо модарам як ҳастам. ман дар дохили модарам ҳастам. модарамонро ба оғӯш гиред. маро ба оғӯш гирифтагӣ мешавед. ҳар сеи моро дигар ҳеҷ кас ҷудо карда наметавонад. акаҷон, ман шуморо бисёр сахт дӯст медорам. гуфта нависта мондааст додараш. бародараш модарҷон гуфта дод зад. модарашро сахт ба оғӯш гирифт. ашки чашмонашро манъ карда наметавонист. модарро ба оғӯш гирифта ба таи дилаш аз додараш бахшиш мепурсид. додарҷон, маро бубахш. додарҷон, маро бубахш мегуфт. зеро додараш барои модараш дилашро ҷарроҳӣ карда дода буд ва худ аз дунё чашм пӯшид. ин қисса барои ҳамаи мо ибрат шавад. қадри модарро бидонем. ҳама чиз ёфт мешавад, вале падару модарро ҳаргиз ёфта наметавонем. худованд умри падару модарамонро дароз кунад ва ҳамеша имонашонро мустаҳкам кунад.